бародарои азиз, масъалаи риш мегин, масъалаи риша бировардан. Ами хеле аст бародаро, масъалаи риша бировардан мегин гарантиш нест. Ҳавз ман ишонтон метаму. Сабр кунед, нигаҳ кунед. Номро торда мебурад барои заказ кардан. Рафтем. бародарои азиз нигаҳ кунед. И чанд фоиза шайхуҷон? 25 фоизаш би аяла бурем. Хоб габза. Ҳастай 5 фоизаш. 5 фоиза. Ҳастай 15 фоиза. Ҳозир иҷа овардем нав 25 фоиза. Ты гарант шамара бугу, гарант. Результат метиҳад. Ҳам барои риш, ҳам барои мӯи сар. бародарои азиз, вақте ки нигаҳ кунед да бародар. бародаро вақте ки ман гарант ки гуфтам, значит ман гаранти. Вақте ки ман гуфтам ман ҷавоб мегӯм, значит ман ҷавоб мегӯм. Барои ҳам қадар ҳозир бо зури зуриш кумай ишомтӣ. Хоб 25 фоиза. Ина чи? Иҷа ҳастай минаксил 25 фоиза бо ултраш, мақсад бо я зина баландтар. Аз ида ҳа? Айдан бо баландтар. Ҳозир даё скидка рафтеста. Рафтеста.